ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. вазифаи хизмати ҳар як корманди махумоти корҳои дохилиро ӯҳдадор мекунад ки дар пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ саҳм гузошта амнiyatu тартиботро ҳифз намояд. барномаи милитсия хабар медиҳад. ба таваҷҷӯҳи шумо, фаъолияти мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғдро манзур медорад ки дар он рӯйдоду воқеаҳои ҷиноятӣ ва дигар самтҳои корбарии милитсия ҷой дода шудааст. дар нашри навбатии барнома тамошо кунед. телефондуздӣ ва ҳилаи фурӯши он. Телефону мебурдам барои бовар карданаш соне як дута духтарак шиносам будам, оно гуфте ки будам что телефони ман гӯйтон шумо модам харад гуфт. хариду фурӯши асъори хориҷӣ амали пинҳонкоронаи саррофро ошкор карданд. ман медонистам ин корҳо ғайриқонунӣ буд, баъд пинҳонӣ мекардем. дуздии либосу пояфзол пешсудшуда боз ҷиноят содир намуд. ҳамин ҳамаям пӯшокиҳошами попӯшиҳои таги дар мемонда, даро маҳкам намешуд. ҳама ай тарси уже дарои маҳкам мекуна, ин попӯшиҳои хона мемона. ҳамин хелакои камтар шавад ки дар кони бодом оварагардии ноболиғонро пешгирӣ мекунанд. чорабиниҳои милитсияи экологӣ бо мақсади ҳифзи сарватҳои табиӣ. ронандагони ба талаботи милитсия итоат накарда боздошт шуданд. ки ман сал вақтан саросматар будам, итоат накарда ронанда будам. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.